дар бештари нуқтаҳои овоздиҳии шаҳри Кӯлоб то соати 9 субҳ хеле кам одам ба назар мерасид. ҳавзаҳои райдиҳӣ аз соати 6 зери чораҳои беҳдоштӣ ва мусиқии баланд корро оғоз карда буданд. хонаводаҳо рафтан омаданд. ман дертар хистам бураме. аммо инҷо ба фарқ аз аксари ҳавзаҳои интихоботӣ донишҷӯён дар як вақт дар навбати овоздиҳианд, бидуни фосилаи ҷисмонӣ ва қисме ҳам бениқоб. бештари ин донишҷӯён дар хобгоҳҳои атрофи коллеҷ зиндагӣ мекунанд. сокинони шаҳри Кӯлоб аз интихобот интизориҳои гуногун доранд. از پرزیدنت آینده همه را می‌خواهیم که در شهر کلوب هموقت آبادی بسیار شود و خود خوراک‌های شهر ارزان شود، نرخ‌ها پست خواهند، نگاهبین خلق بسیارتر بینند، عمارت‌های ساختمان بسیار شود و زندگی باز بهتر شود. ما همه را می‌خواهیم. پرزیدنت آینده می‌خواهم که باز هم جمهوریمان باز هم آباد کند، نقش شود، گل بشکفد، زیست زندگی خلق بهتر شود. комиссияи марказии интихобот омори нави иштироки мардум дар интихоботи президентиро нашр кард. масъулон гуфтанд то соати 12 ҳудуди беш аз 46% райдиҳандагон дар интихобот иштирок кардаанд. интихоботи тоҷикистон танҳо дар сурати иштироки беш аз 50% интихобкунандагон баргузор шуда ҳисоб мешавад.